Салом духтаро, созед нағзен саломатиётон хубай пешистура омадагем. Боз навинка дора, баъд ҳамаи бороша бо арзонтар када. Аз ӯ аксия ки буд, аз вайдам бо арзон кард. Хулоса бозори Корбона иҷа тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатор. Рақамошам ҳаст дар рӯи экран. Нависенша бо маълумоти бештар аз худаш гирен. Ина ира бинен хушругиша. И бори навинкашай платяи фасон абайни стил. Нархиш чандай? 350 300 сомон да барои шумо, барои подписчикони канали мо пешниҳод мекунам. Мана 300 сомон беҳад фасон багати хурем султоная стилош. Мана касе дар кор боша 300 сомон да харидорӣ кунен. Ино чиянд? Войкан ё ки абаяянд? Ҳа, и абая ҳая. И абая буда духтаро. Мана 300 сомон абаяи фасони воима. Ай 48 то 60 шумо размер меёбен духтаро. Фасонакай материалошонам. Вичам бинен чӣ хушрӯи ай пеш. Амун ранги ам дубайскиёи қиматӣ метова. Мана 300 сомон да метиям. Мана бинен рангоша. Ина сиёҳуш бо. Биден сиёҳшам хушрӯа. Сабз дора, сиёҳ дора. Фасонай ай пеш дар ҳақиқат ҳам хушрӯай духтарако. Ба ҳазур омада аз анамистора харидорӣ кунен, дархост кунен. Ина сабзи талхабарг, сиёҳ, коричневӣ. Чӣ ранге ки мегем? Ана бори баҳорона. Ай пеш ма сангчоошам нишонтон битием духтаро. Мана ина размеро ҳамаш ҳастай. Хушрӯан. Диден духтарако? Бо омаден ай пеш мебинен, боварӣ дорум, махултон мешавам. Ана баъдан бо овардагиан ҳиҷобои спорт стил турецки. Ино чандан? 250 сомон. Бинен чӣ арзон. Мана аз ин расветка дорен, на? Расветка дорен. ира бинен 450 сомона ҳиҷоб 250 сомон духтарако. беҳтарин аксия аз ҷониби Ситора. Барои ҳавай биёен ай пеш бинен борошона. Мана ҳиҷобои хушрӯ 250 сомон. каддо меша гирен? 250 сомон. размер мондагӣ нестай, кам мондагӣ. Барои ҳавай ино нархи беҳад хуб пешниҳод кардагиан. Мана диден ана ин размерош калонтарак. Мана борои турки. Диден 250 сомон. чӣ тавре гуфтум беҳтарин нарх пешниҳод кардаги Ситора. Мана иша бинен бо ина расветкои спорт стил. Инам ҳамин хел 250 сомонак. барои и бор и беҳтарин нархай духтаро. барое ки 500 сумай 450 сумай ам хелай нархошон. ана ба бо пиҷак доштиян. пиҷакотон чанди? 150 сомонӣ. мана инҷа да пиҷако ҳаста 150 сомонӣ. чанд цвет? ана касе дар кора. як бор дигар такрор мекунем. ҷои Ситора, бозори Корвон, тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қаторай. на хоҳем биёен ай пеш бинен. хоҳен доставкатон мекунан. хулос беҳтарину беҳтарин. ана баъд бо ҳастай азанед войко бо иёям навинкан хушругиша бинен. охи кастуму курта и чандай? 280 сомон духтаро. хушругира диден двойка. кирташам ҷудо мепӯшен, костюмшам ба ҳазур дига чикати мепӯшен. аз ин бо сиёҳшам будая? мана аз ин сиёҳам ҳастай духтарако. ина духтаро диден иҷада хоҳенам хеле мишокати миёнаша мебанден. сери цветам дора 250 сомон. ана и двойкошам хушрӯа. иёра чанд каден? 180 кадан. ина комбинированияй остинашон кожаяй 180 сомон. ана духтаро рас продажа дар ҷои Ситора. киртора бинен хушругиша. ҳамаи ҳаминора рас продажа чанд сом? 100 сомон. киртара диден духтаро? 100 сомон. марҳамат. то размери чандай? 80 сомон. ина и киртас 80 сомон. ина касе да киртои баҳорӣ дар кор боша духтаро биёен пеши Ситора. бозори Корвон, тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатор. ишам 100 сомон. мана ин пардороям 100 сомон. ана ин платя аста. иш чандай? 100 сомон. мана диден ин модел чи?
100 сомон. И кирто ҳамаш 100 сомони духтарако. Марамад размер мондагӣ нест. Ай ҳамаш дута сета якта ам хеле мондагӣ. Ай мана 100 сомон. ҳозир бо дигарошам нишон метем. Ана ин моделошам хушруча. Иноям 100 сомони. Мана ишам бинен. Материалошон чиан евро? Сингапур будай материалош. Варианти баҳору тобистона 100 сомон. Мана юбкаям доран 100 сомон. Мана платьёям ҳастай. Мана 80 сомону платья капта дидед чӣ хушрӯ 80 сомон. Мана ин тигриёвиёям 80 сомони. Марҳамат киртои 80 сомона. Ина. Ана хеле кирта 50 сомон. Духтаро ягон ҷода киртаи 50 сомона набуд, не ки маз пеш стора меёбен. Иш 100 сомон. Хушругиша диден малиновый цвет, аҷоибот абаяи фасон. Ҳамаи ҳаминора ҳозир агар манекенда монан тамоман фасонай, борои қимати ай. Мана 100 сомон. Ана ин тигрша диден 80 сомон иш. Ишам 80 сомон. Мана ин ноша бинен духтаро. Диден? И зебра чандай? 80 сомон. Инам 80 сомон. Абайни стил духтаган. Ана киртара диден 100 сомон. Биёин духтарако бо айпеш хитон боварӣ дорум маҳқултон мешава. Акция беҳад зур рафтеста. И 50 сомон блузка. Ана баъдан бо туника ҳаст, кардиган аст. 50 сомона. Мана вай тур 50 сомон. Вай кирта 100 сомон духтаро. Мана. Иш чандай? 100 сомон. Аҳамиятен чихел киртошон хушрӯ. Вай вечерний варианто, тобистона, баҳорона. Иш 50 сомон. Ана ино 80 сомон ам бинен киртора. Мана барои духтаракои харубак беҳад хушрӯ. Ана баъд бо инаи модело ҳастай. Инаи модело хушрӯи бадай. Диден чанд та расветкаяй. Расветкаи фасон 100 сомон. Мана. Остиношон ам хел пардор. Кирто беҳад бисёранд. Мана ман духтаро то охира тамошо кунен. И наворда мана. Инаи кирта 80 сомон. Духтарои мо бисёр хоҳиш карда буданд ки якта ба якта нишон дем барои ҳавай имрӯз распродажара якта ба якта нишон додастем. Иш 50 сомон. Мана ин 100 сомон. Диден? ин кирто материалошон нағзакай. Ина 80 сомара аҳамият доден чанд та расветкаш уже рафтак. Ина метавонен биёен бо айпеш хитон бинен. 80 сомон. Ҳамаш киртои фасонак. Ин нархи як духти кирта пешниҳод шудагиай. Мана 80 сомон. Баям 80 сомон, сафедак шадиден? И раскришониёш диден? И раскришониё 100 сомони, на сафедаш, на коричневиш. 100 сомон. Ишам 100 сомон, Мана ишам 100 сомон. Ана ин модел 80 сомон, диден? Моделаки хушрӯ. Ишам 80 сомон. Мана. Иш 100 сомон. Инаям 100 сомон, ишам 100 сомон. Киртара бинед, ҷачиқа бисёр шид. Духтаро. Давоми распродажа. Инаи 100 сомон кирта. Анаи модель 80 сомон. Иям 80 сомон. Дар бозори Корвон. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор. 8 дарвоза, 2 қаторҷои стора. Мана. 100 сомон, 80 сомон киртошон ам хеле нарх дорад духтарако. Марҳамат ҳозир бо туникорам нишон метем. 100 сомон. Турецкиан ино, ина духтаро 100 сомон. Диден? Большмерка. Размерои калони хушрӯ. Диден? 100 сомон. Ина то охира тамошо кунен. 100 сомон. Батал размерои калони хушрӯ. Марҳамат. Анаи боло пуш борина мепушен. 150 сомон. Ина расветка омадай. 150 сомон. Ана ино 100 сомония. Ана замокдорош боша 150 сомон. Ана ин 100 сомон. Бана. Аз ин 100 сомона навор доштем, бисёр харид кардан. Инами қашмондагиай духтаро. Биёен 100 сомон. Ҳами кадомиш замокдорай боло пушай духтаро ва ё 150 сомон штагиан. Айна ин модело ям 150 аян дароз. Хулоса
иш чанда и двойка будай духтаро 150 сомон марҳамат ина киртаи дарозаш кирташ чанда и кирташ 150 сомон туркиян мана и кирташ 100 сомон мана туникора бинен 100 сомон ана инам ҳамхел 150 сомон брукора бинен 40 сомони духтаро ана ино 100 сомони у кирта 80 ана бинен хулоса бисёри бадай марҳамат биёен хитон боварӣ дорум бо айпеш бинен бо мақултон мешава борошон бисёри бадай ана 100 сомон ҳамаи ҳамино 100 сомони интихобшона бинен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен мана ин ҳамино ҳамаш 100 сомонианд диден дарозаки хушрӯ бори туркияи мана рубашкои фасон 100 сомон турецки борои тоза диден духтаро кадамаш двойкаи 150 сомон диден духтарако ишабо бинем 100 сомон мана иш 100 сомон 100 сомонашон бисёрай ба качествои зурай духтаро биненда пушаймон намешавен биёен аз ҳозира харидорӣ кунен ки баъд вақте мековен аллакай ин нарх намеёбен духтаро мана 100 сомонӣ ҳози ки вақт чид додастиам биёен гирен ина юбкаи базви 50 сомон брук 40 сомон ана вай 150 сом болопӯш диден ҳамино яки рафтестай 100 сомонӣ ана туркӣ буд брук 50 сом ина диден хулоса бисёри бадай борошон бо омадед бо нақстар мешава марҳамат 100 сомона иҷада кофтичкаям доран кофтичкаошон 50 сомон брукошон 50 сомон 40 сомон киртоо 100 сом 80 сом туникоҳо 100 сом хулоса инам хе нархо мана марҳамат бинен чӣ хе хушрӯчаам хулоса ҳамаш фасона гӯё ки шумо омаден намиҷа тамошо кардем духтаро ина пирра шумода нишон додем имрӯз якта ба якта бор бисёра иҷада бо ки омаден бо ба ҳазур тамошо мекунен мана ана баъд духтарако 150 сомон двойка диден чӣ хе двойкаи фасон распродажа рафтестай духтаро ина 150 сомони и двойкаҳош як бори дигар такрор мекунем ина ино ҳамаш двойкан 150 сомонӣ дар бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор ина ино ҳамаш двойкан диден 150 сомон истора ҳамаш арзон кардагия духтаро рақамош ҳастай дар рӯи экран шумо бо биёен бо ба ҳазур тамошо кунен ана баъдан бо инаи двойкои американкара бинен ё чандан ина американко аксия чид ози 250 сомон кардагиян бинен хушрӯгиша фасонай дар ҳақиқат ҳам мана биёен бо хитон бинен чандта ранг дора мана 250 сомона мана дидем костюмчош ҳархела мешава ина иҷа двойка тройка диден адидасои фасон киртоҳо ина ёям 200 сомон диден бори истора бисёрай борои хушрӯ ина двойкора диден ҳамаи ҳаминора 200 сомонӣ кардагиай нархи хушрӯ ана 180 сомонӣ ина киртоҳои дарозша кардагиай мана кадомеша мегирен диден ҳам замокдор астай ҳам без замок мана расветкои фасон спорт стил биёен бо айпеш бинен боварӣ дорум ки маъқултон мешава ана марҳамат ина бинен намиё ҳамаш распродажа лапшои двойка доран ина киртои тоқаша доран 150 лапшо 150 сомон мана диден чӣ хе бисёрай борош аммо қадаре ки мо распродажа нишон додем уҷада бо бинен инамҷа ҳамаш ҳамун распродажае биёен бо айпеш ба ҳазур тамошо кунен
انتخاب کنن بهترین نرخ را پیشنهاد کردگی یعنی دوایکا و تونیکایی که بود دیدن و یا قیمتی بودن دیدن بار که بسیار هر یک نشان داده نمیشه و خوبترش این که خطان بیاین و بینن ای پیش